ва салом ва дуруд хизмати ҳамаи дӯстон ва ҳамроҳони азиз. Як мавзӯи муҳим аст дар бахши ҳамон симкашие ки мо бо истифода аз PLC анҷом медиҳем. Бибинед, аз худи контакторҳо замоне ки мо онҳоро бо PLC роҳандозӣ мекунем ва аз қадман ки як реле онҳо роҳандозӣ мекунем, як сигнали изофаӣ барои вазъияти контактор мо ба даромади худи PLC мегирем ва вобаста ба ҳамон сигнале ки мо васлиқати контакторро анҷом медиҳем ва вазъияти он аз PLC мегирем, мо як аларм, як ҳушдоре онҷа изофа мекунем. фарз кунем ман контактори KM1 роҳандозӣ мекунам ва бо мурури замон ки контактори KM1 ки ман корношиям шудааст роҳандозӣ намешавад ва аз ҳамин сигнали баръаксе ки мо ба PLC даромадаш фиристода будем вазъияти онро мефаҳмем. ё ки баръакси ҳамин мисол кор мо аз ин контактор барои ягон тен гармкунандаро истифода мекунем ва замоне ки аз худи барнома ё ки аз PLC ҳамин контактор қатъ мешавад, аммо дар асл он часпидагӣ аст ва қатъ намешавад, ки ин хеле ҳолати хатарнок аст ки бояд муайян карда шавад. ва чӣ гуна мо ҳамина ҳушдор метиҳем ва ҳамунҷо аларм месозем, то ки ҳамун вазъият рӯшантар шавад ва он касе ки ҳамин чиза ҷустан меояд, мисол мековад, ёбад. мисол ҷа бинед, контактори KM1 ки ман хуб рӯшан шудагӣ аст бо ваи 66 ва даромади X21 ки ман рӯшан аст ки ҳамин контактори ман аллакай васлу хат аст ва PLC ман меояд релеи K51 рӯшан мекунад ва релеи K51 меояд контактори KM1 ки моро рӯшан мекунад. яъне контактори KM1 ки мо мустақим чунки 220 волт аст, бо истифода аз ин реле кор мекунад. хуб нақшаша мо мисол дар иплан антарофӣ кардагӣ ҳастем. мисол масирш агар бинем, контактори K51 аст, ваи 66 мост инҷо, яъне аз ин қисмат ва ин меравад бо K51 ки аз ман инҷо ҳаст. ҳамин KM1 ки мана бо теғаи бастаи F19 ки ҳимояи сербори он ҳаст, яъне ҳамин рӯшан мекунад. хуб ҳозир мо чӣ кор мекунем? Як бор васл қатъ мекунем ва ҳушдор алармро мебинем ки чӣ гуна ба амал меояд. ман қатъ кардам, ягон ҳушдор мо надорем инҷо. хуб бо сабабҳои мисол мухталиф фарз кардем ҳамон релеи K51 ки ман мисол аз кор уфтод. реле ки ман бояд контактора рӯшан кунам. бинед, релеи ман кор накард. ман меом аз инҷо моторро рӯшан мекунам. хуб аз ман бибинед ки ҳушдор омад, огаҳкунӣ омад ки контактори KM1 ки шумо хуб нодуруст кор карда истодагӣ аст, яъне нодуруст аст. вақте ки болои ин ман зер мекунам ду маротиба, ба ман як маълумоти пешдаст эъмол мекунам. як замоне ки шумо мотори вакуумро роҳандозӣ мекунед ё қатъ мекунед, контактори KM1 ки шумо нодуруст аст, нодуруст кор мекунад. масири KM1, яъне ин чиз муҳим аст, масири KM1 бо ваи 66, яъне баромади 66 ва контактор релеи K51 ҳимояи сербори F19 вобаста аст. яъне вақте ки шумо ҳамин ҷумларо мехонед, яъне ҳамин ҷумларо мехонед, шумо медонед ки аввал бояд санҷиш кунам ваи 66, аз ман ваи 66 рӯшан аст. хуб бо тестера мебинед ки ҳамин баромад аз шумо дода истодагӣ аст. дуюм, K51, яъне меоед шумо релеи K51 санҷиш мекунед. дар ҳақиқат хуб ҳамон фазле ки барои роҳандозӣ аз K51 ки шумо меравад дуруст аст ва баъд меоед ҳимоя сербориро мебинед, ки ин чиз ба шумо имконият медиҳад ки контактори ман рӯшан шуд инҷа, ба шумо имконият медиҳад ки шумо дақиқан ҳатто ниёз ба ресет мекунам, ресет шуд, ниёз ба нақша надоред.
шумо дарҳол мефаҳмед ҳар касе ки мисол ҳамин моҷароро дӯстан меояд, ҳар мутахассисе ки меояд аллакай дар экран ба он маълумот медиҳад ки шумо борои ҳамин контактори KM1 рӯшан нашуданаш бояд кадом масира шумо санҷиша дуруст анҷом диҳед. Мисол як ҷойҳое ҳаст ки мисол нақшаш нест ва худи мисол мутахассисони мо ниёз ба он аст ки ҳатто ин навиштаҷотҳо ҳам набошад. Агар яъне навиштаҷотҳо набошанд бисёр сахт аст, маҷбур мешавад ки мисол накушояд ва қад-қади ҳамун симое ки инҷо ҳастанд, қад-қади ҳамун симо меравад ва ҷустуҷӯ мекунад то ки ҳамун мушкилиро ёбад ва барои як ҷой ёфтан шояд ки якчанд ҷои дигара осеб занад. яъне ҳамин чиз, ҳамин равиш яке аз беҳтарин равишҳост ки мо ҳамин мушкилиро дарҳол ҷустуҷӯ мекунем ва мерем сари ҳамун мавзӯъ ва дақиқан ҳамун корро пеш мебирем.